ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашида мешаванд. яъне ҳамин 16 дар назар дошта бошем. бирен паспорти нав қати агар бирен мумкин шуморо подозриват кунанд. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. бо диққат гӯш кунед. мумкин баъзеи касои чиза бидонанд ё баъзеи касо надонанд. хоб бародаро, касе ки мехоҳад фаҳмад депорт аз Россия дора ё ки надора, номери WhatsApp мебурояд, нависен, проверка мекунад. муҳоҷиронро барои 1000 испанд дар Федератсияи Русия суд ё ки депортатсия мекунанд ё ки не, дар ин бахш қариб як 5 ё ки 4 моҳ пеш як информатсия баромадагӣ буд, вале таҳти амал қарор гирифтагиай мумкин баъзе нафарҳо огоҳ нестанд. маркази захиравии муҳоҷирон шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистонро огоҳ додааст ки аз бо худ бурдани 1000 испанд ба Федератсияи Русия худдорӣ намоянд. Русия 1000 испанд ба рӯйхати гиёҳҳои дорои моддаҳои нашъаовар дохил карда шуд. истифода ва интиқоли он боиси ҷавобгарӣ дорад. яъне ки ба шаҳрвандо огоҳ карданд ки испанд интиқол натиҳанд ба Русия ва Федератсияи Русия ҳамира ба рӯйхати дохил кардагие ки мақсад гиёҳҳои нашъадорда ворид шудагӣ ҳастанд ва барои интиқол додан ё истифода додан дар Федератсияи Русия ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашида мешаванд. рӯйхати расаниҳои дорои маводи мухаддир ворид карда шудааст ва инчунин нигаҳдорӣ, истифода ва интиқоли он манъ мебошад. тибқи моддаи 231 кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия ба ҷавобгарӣ кашида мешавад шахсияте ки истифода мекунад ё ки мисол аз Тоҷикистон ба Русия ҳамин чиза мебараванд. шаҳрвандони хориҷиро барои бо худ ба Русия бурдани ин растанӣ аз қаламрави Русия ихроҷ, яъне ки депортатсия карда метавонанд ва инчунин болои ин боз метавонад ки доғи судӣ бигирад. чихеле ки гуфтем тибқи моддаи 231 кодекси ҷиноии Русия боз метавонед ромада ҳамун моддара хубтар бихонед ва аз уҷа оиди ҳамин чиз информатсия бигиред. яъне мо манъ биданша барои шумо фаҳмондем. комментарияҳои шуморо мехонем ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунем бародаро. ширкати Шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Шифофармо дар хизмати шумо. Талбаков нависонда. саломи саршор аз меҳру муҳаббат ба тамоми тоҷику тоҷикистонӣ. акаи Сорбон, ман рӯзи 16 миле дорам. аз ҳудуди Россия 3 моҳу 5 рӯз мешавад омаданман. дар Россия бе документ кор карда будам. ҳуҷҷатҳома санҷидам, тоза баромад. яъне ки шумо барои рафтантон дар назар доштагӣ бошед пеш аз 16 сентябр, яъне ҳамин 16 дар назар дошта бошед бирен мушкилӣ намешавад, чунки аллакай баъди 10 сентябр бе документҳо ҳуқуқи истодан надоранд ва депортшон мекунанд. як нафари дигар нависондаи бародар, як чизи дигарро дар саволи пешинаам ки барои овардани кӯдак ба Россия бе доштани справкаи давернис буд. гуфтаниам ки падараш дар Россия мебошад. ҳазор раҳмат барои ҷавобҳоятон. миннатдорем. аллоҳ нигаҳбонтон. падараш дар куҷое ки боша метавонад ки ана ҳамон даверниса через электрони рӯй кунад, яъне через факс рӯй кунад ва баъдан шумо бо тариқи он фарзандтона метавонед бубаред. мустафо нависондаед. салому алайкум бародар. мара дар автобус штраф кардам. ман штрафа биспорам. бемалол метавонам гардам дар Москва. бале, штраф ки кардан дар ҳол биспорен и барои плюси хитон мебошад. шарифов нависондаед. акаи Сорбон, патент 10 число чек, 20 число гирифтам. пула 15 число споридам. патент аннулировад мешава ё ки не? илтимос ҷавоб диҳед. не, аннулировад намешава бародар. як нафари дигар нависондаед ки салому алайкум бародар. саломатӣ хуб? як савол доштам. документҳом ҳамаш созам. ҳамин трудовой договор кардан мумкин ҳаст ё не? пешакӣ раҳмати калом бародар. бале, патента регистратсия ҳозир дошта бошӣ, трудовой договор мекунӣ ва патента қатъи трудовой договорот ба МВД уведомление рӯй мекунӣ. агар ки накунӣ, патента аннулировад мекунад. маша нависондаед. салому алайкум акаи Сорбон. ман дар Россия патент доштам. тамом шуд. ватан омадам 2 моҳ шуд. метавонам ҳозир равам ё 3 моҳ баъд равам Россия? не, шумо мигратсиони картаи работа қатъӣ биден, биромаден, боз метавонед ки бирен 3 моҳа ждат накарда. як нафари дигар нависондаед. ака, ман моҳи июн Тоҷикистон омадагиам. дигар патент наспоридам. аннулировад шудагиам.
برام айсар патент карда метавонам паспорти нав қатъя кард. паспорти нав қатъя агар бирен мумкин шуморо подозриват кунанд аз рейс бигардонандон ва барои патент аннулировать шудан шумо то 1 сол муддата патент карда наметавонед. зафар нависонда барои геолокатсия маълумот медодем. геолокатсияи чиро дар назар дорем? одинаев нависонда ака печати фалшивӣ паспорти нав кунем бирем россия проблема мешуда боша ё не? бале проблема мешавад 100%. яъне ки печати фалшивӣ доштан вақте ки шумо аз россия мебуроен ҳолатҳое мешавад ки запретон мекунанд ва ному фамилияи пештара ки запрет боша паспорти нав бигирен мерен дар аэропорт вақти отпечатки супоридан ин чиз маълум мешавад ва шуморо обратно мегардонанд. мушкилӣ болои мушкилӣ мақсад. зинда ва сарбаланд бошен то барномаҳои дигар. худованд ҳамаи мо шуморо nigaҳбон бошад. renderforest.com